расман муҳорибаи унвонӣ байни занҳо дар вазни 61 кг чемпионка Аманда Нунес зидди довталаб Ирен Алдана ва чемпионкаи вазни 57 кг Валентина Шевченко зидди довталаб Алекса Грассо рӯзи 5 март дар турнири UFC 285. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо боша оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. чемпиони UFC дар вазни нимёна Леон Эдвардс тасаввур карда наметавонад ки чӣ гуна Камару Усман ӯро шикаст дода метавонад. ма беҳтарин ҷанговари паунд-фор-паундро дар бадтарин формаи худ шикаст дода тавонистум. фикр мекунам ки ҳамон баромади ман яке аз бадтарин баромадҳои ман дар ташкилоти UFC шуд. аммо ман худро ба даст гирифта ва худро ором карда тавонистум ва баъд дар панҷум раунд ӯро ба нокаут равон кардум. ҳамин гуна ман феъли чемпионӣ ва интеллекти ҷангии худро нишон додум. ҳамаи ин чизҳоро ба назар гирифта фикр мекунам ки ин дафъа ман бо формаи хуб мебарам. ман медонам ки Камару ҷанговари сахт аст, медонам ки ҷанговари хуб аст ва ман ӯро хеле ҷиддӣ қабул мекунам. аммо ман дар ҳақиқат фикр мекунам ки аз ӯ дида зуртарам. ман тасаввур карда наметавонам ки чӣ гуна ӯ маро дар ин ҷо, дар Лондон, дар хонаи ман шикаст дода метавонад, гуфтааст Эдвардс. хотиррасон мекунем ки сеюм муҳорибаи Камару Усман ва Леон Эдвардс рӯзи 18 март дар турнири UFC 286 дар кишвари Эдвардс дар Лондон баргузор мегардад. чемпиони UFC дар вазни нимсабук Александр Волкановский боварӣ дорад ки Ислам Махачев ӯро ҷиддӣ қабул намекунад. вақте ки мо бо ӯ рӯбарӯ шудем, аз чеҳраи ӯ маълум буд ки ӯ чунин фикр мекард. ин шахс хурдакак аст. ман ин суханҳоро дар чеҳраи бисёри одамо хондагиём, аммо чеҳраи онҳо зуд тағйир меёбанд вақте ки ман ба октагон мебарам. баъди 10 сония аз оғози муҳориба чеҳраи Ислам тағйир меёбад. қадду қомат дигар маъно намекунад. аввал ман пойҳои худро ба кор медарорам ва баъд бо дастони худ зарба мезанам. ӯ кӯшиш мекунад ки маро ба замин афтонад, аммо ман девори хурдакаки сангинам. ана ҳамон вақт ӯ ҳамаи чизро мефаҳмад ва ба худ мегӯяд ки чаро ман ин муҳорибаро қабул кардам, гуфтааст Волкановский. дӯстон, шахсан ман фикр мекунам ки Ислам Махачев аз он ҷанговароне нест ки рақибони худро ҷиддӣ қабул накунад. баръакс, ӯ доимо рақибони худро хеле ҷиддӣ қабул мекунад. барои ҳамин ҳозир ӯ чемпион аст. ҷанговаре ки рақибони худро ҷиддӣ қабул намекунад, ӯ ҳеҷ гоҳ чемпион шуда наметавонад. аммо худи ҳозир ба назар чунин мерасад гӯё ки Александр Исламро ҷиддӣ қабул накарда истодааст. шумо дӯстон оиди ин суханҳои Волкановский чӣ фикр доред? метавонед фикротонро нависед. мо боша мегзарем ба дигар хабар. чорум рақами рейтинги вазни нимёнаи UFC Билол Муҳаммад гуфт ки барои чӣ ҷанговарони мусалмон аз дигар ҷанговарон дида бартарии калонтар доранд. дини ислом туро аз хурдсолӣ тарбия медиҳад ки ту бояд чӣ кор карданатро донӣ. ту медонӣ ки ҳар рӯз чӣ корҳои махсусро бояд ба анҷом расонӣ. ту медонӣ ки гӯшти хукро истеъмол кардан мумкин нест. медонӣ ки қиморбозӣ кардан мумкин нест. медонӣ ки шароб нӯшидан ва боз дигар ҳамин гуна корҳоро кардан мумкин нест. ва бо шарофати ин корҳо чизҳое ки туро инсони бад ва ҳамчун ҷанговар сустар карда метавонанд, аз зиндагии ту нест мешаванд. ту шароб наменӯшӣ, ту шабҳо ба дискаклубҳо намеравӣ, ту қиморбозӣ намекунӣ. ана барои ҳамин мусалмонҳо беҳтарин ҷанговарон дар ҷаҳонанд, гуфтааст Муҳаммад. хотиррасон мекунем ки Билол Муҳаммад дар муҳорибаи охирони худ ҷанговари бебохти амрикоӣ Шон Бредиро шикаст дода буд ва айни замон Билол Муҳаммад рақиб ва муҳорибаи таъиншуда надорад. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман дар канали мо обуна шавем, фикр ақидаҳотонро нависен. то боздид хонободу сарбаланд бошед.